ҳамада салом алейкум. хуш омадед ба дарси чорumi мо. Ин мавзӯи фор мебошад ва дар ин дарс мо бо ҳамроҳи шумо аз китоби Абрамиян бошад масъалаҳо вобаста ба мавзӯи фор кор мекунем. биёед якум масъаларо мехонем. ададҳои бутуни к ва н дода шудаанд. Н калони 0 мебошад. адади к-ро n маротиба аз чоп бароред. яъне ки мо дар ин ҷо дуто тағйирубанда дорем. Ин якумаш ин адади бутуни к мебошад. биёед мо инро мегирем, инт мегӯем. хоб дар ин ҷо мо мегӯем ки ин адади к ҳаст ва дигари адад ин адади n ҳаст. инам адади бутун ҳаст. хоб инпут мегӯем ва дар даруни ин мегӯем ки ин n ҳаст. адади n ҳастин ва дар ин ҷо мо як сикл месозем for I in. барое ки аз чанд то чанд чоп кардан ба мо дар кор бошад, мо функсияи rangeро ҷеғ мезанем ва дар ин ҷо мо чунин ки мебинем адади k-ро чоп кардан дар кор n маротиба. яъне ки дар ин ҷо мо n-ро медиҳем ва print мегӯем. print адади k-е ки мо дар ин ҷо дода будем. яъне ки дар ин ҷо мо k-ро мемонем ва биёед ки мо мебинем ҷавобаш чӣ хел хоҳад шуд. биёед дар ин ҷо мо адади k-ро 2 мемонем ва ҳамин ададро 5 маротиба чоп мекунем. як мебинем 1 2 3 4 ва 5. яъне ки k-и мо 2 буд, мо 5 маротиба гуфтем ва ба мо 5 маротиба ҳамин адад чоп шуд. яъне ки масъалаи мо 100% дуруст мебошад. мегузарем ба масъалаи дигар. ду ададҳои бутун a ва b дода шудааст. b калони a мебошад. бо тартиби афзуншавӣ ҳамаи ададҳои бутунӣ дар байни a ва b аз он ҷумла a ва b худаш мавҷуд буда ва миқдори ин ададҳо n-ро аз чоп бароред. яъне ки ба мо як дипазон дода шудааст аз a то b. мо бояд аз a то b ҳамаи ададҳоро чоп кунем ва миқдори ҳамон ададҳоро ҳисоб кунем. мисол мо агар ки гӯем аз 11 то 22 чоп кун, мо бояд дар ин ҷо 11 12 13 то 22 ҳамин хел чоп кунем ва шумораи онҳоро барорем. яъне ки чанд то ҳамин хел адад чоп шудааст. биёед ҳозир ҳаминро месанҷем. яъне ки ҳамин масъаларо кор мекунем. дар ин ҷо мо a ва b мегӯем, яъне тағйирубандаҳои худро ва дар ин ҷо мегӯем ки аз a то ба b, яъне ки то ба адади b чоп кун. яъне ки b-ро +1 мекунем ва дар ин ҷо printро I мегӯем. print I мегӯем, яъне ки мо ҳамон ададҳое ки дар ҳамин дипазон ҳаст онҳоро чоп мекунем. худашонро ҳам низ чоп мекунем. хоб биёед ҳозир як бор месанҷем кани ҳамаи онҳо чоп мешаванд ё не. инҷоро биёед бак гӯем ва b ҳозир мебинем. биёед дар ин ҷо a-ро медиҳем рақами 2 ва то ба 10. хоб 2 3 4 5 6 7 8 9 10. яъне ки адади 2 ва 10 ҳам низ худашон дар ҳамин ҷо ҳастанд. хоб дар ин ҷо чанд адад ҳаст? яъне ки 1 2 3 4 5 6 7 8 9. яъне ки дар ин ҷо 9 то адад ҳаст. мо бояд ҳаминро шумораи инҳоро ёбем. мисол дар ин ҷо агар мисол мегирем 100 то дар ин ҷо бошад, чӣ хел шумораи инҳоро ёфта мешавад? яке 100 то бошад, яке 200 то бошад. яъне ки мо бояд шумораи ҳамин ададҳоро бояд ки ёбем. хоб барои ин мо дар ин ҷо менависем, мегӯем print, яъне ки баъд аз сикл тамом шудан шумораи онҳо. хоб биёед инҷо шумораи онҳо мегӯем. шумораи ададҳо баробар аст ба a, яъне ки аз адади
пешина, яъне ки аз чанд сар кардем то ба чанд. б хоб биёед хубтараш бериб монем. б тарҳи а мегӯем, яъне ки аз чанд сар кардем, чанд то адад дар ин ҷо чоп шуд. ва инро дар қавс мегирем. ва дар охир ҷамъи як мекунем. ҳозир мебинем яъне ҷавоби мо чанд мебарояд. аз 2 то ба 10 шумораи онҳо, шумораи ададҳо ба 9 баробар аст, яъне ки 1 2 3 4 5 6 7 8 9, яъне ки дар ин ҷо мо 9 то адад чоп кардем ва шумораи онҳо низ дуруст баромад. чуноне ки мебинед масъалаи 2 ҳам низ ҳал шуд. мегузорем ба масъалаи 3. масъалаи 3 ба мо чӣ мегӯяд? ду адади бутун а ва б дода шудаанд. а хурди б мебошад. ба тартиби камшавӣ ҳамаи ададҳои бутуни дар байни а ва б бидуни а ва б мавҷуд буда ва миқдори ин ададҳо n-ро аз чоп бароред. яъне ки мо бояд ба тартиби камшавӣ онҳоро барорем. дар масъалаи дуюм мо ба тартиби афзуншавӣ мебаровардем. дар масъалаи сеюм бошад инро бояд ба тартиби камшавӣ барорем. барои мо мегӯем for I in range. баъд дар ин ҷо бошад мо аз b минус 1 мегӯем. барои чӣ? барое ки мо агар ки хоҳем адади b худашам чоп шавад, мо плюс 1 мегӯем. аммо ки намехоҳем, барои ҳамин b минус 1 мегӯем ва мегӯем то ба адади a ва як қадам, яъне ки як қадам ба қафо пешневу ба қафо, яъне ки ба тартиби камшавӣ чоп кун ва принт мегӯем. принт I мегӯем. хоб ҳозир бошад дар дигариаш мо шумораи ҳамин ададҳоро ҳисоб мекунем, яъне ки дар ин ҷо мо b тарҳи a ва тарҳи рақами 1 мешавад. мо шумораи ҳамон ададҳоеро ҳисоб мекунем ки аз чоп онҳо баромадаанд. биёед ҳозир барномаро запуск мекунем ва дар ҷавоб мебинем ки чӣ мебарояд. дар ин ҷо биёд мо медиҳем аз 2 то ба 10. чуре бибинед 9 8 7 6 5 4 3 баромад ва 7 бошад. ин шумораи ҳамон ададҳо аст, яъне ки ин 3 1 2 3 4 5 6 7, яъне ки 7 то адад аллакай чоп шуд. мана биёед мегзарем ба масъалаи 4. адади ҳақиқии нархи 1 килограмм қанд дода шудааст. нархи 1 килограмм 2 килограмм ва то 10 килограмм қандро аз чоп бароред. яъне ки ба мо аллакай нарх дода шудааст. мо бояд нархи 10 килограмми онро барорем. бояд барномаашро нависем. дар ин ҷо мо мегӯем дар ин ҷо 10 то, яъне ки 10 бор мо чоп кардани ҳастем. ва дар ин ҷо як принт мегӯем ва мегӯем ки ман форматирони строк истифода мебарам. пеш аз ин f мондан дар кор ва мегӯем ки нархи мана дар ин ҷо мегӯем I, яъне ки ба ҷои I метавонад 1 2 3 ҳамихел рафтан мегирад. нархи 1 килограмм баробар аст ба I зарби a, яъне ки мо пеш аз ин нархи 1 килограммро гирифта метавонем. хоб биёед барномаро запуск мекунем ва мебинем. хоб дар ин ҷо мо нархи 1 килограмми қандро дохил мекунем. ин биёед мегирем 10 агар бошад. хоб нархи 0 килограмм ин 0, нархи 1 килограмм ин 10, нархи 2 килограмм ин 20 ва то 9 килограмм рафт. аммо дар ин ҷо 10 бор чоп шудааст, барои он ки рақами 0ро низ гирифт. барои аз ин кор нашудан мо ин ҷо мегӯем аз 1 то ба 11 сар кун. биёед як борга запуск мекунем ва мебинем ки ҷавоб чӣ мешавад. хоб дар ин ҷо 10 медиҳем ва медиҳем ки нархро аз 1 килограмм сар карда то ба 10 килограмм ба мо
чоп кард. хоб дӯстон, дар ин ҷо мо аллакай 4 то масъаларо аз блоки for кор кардем. Масъалаҳои дигарро шуам низ душвор нестанд, метавонед фикр кунед ва онҳоро низ ҳал кунед. инҳо ба шумо вазифаи хонагӣ хоҳанд шуд. агар ки нафаҳмидед ё ки ягон савол дошта бошед, метавонед ба телеграм вебномаи мо нависед ё ки дар зери ҳамин видео нависед. То видеоҳои дигар, танзияту хонободу сарбаланд бошед.